شما بخیر تماشابینان گرامی، با پیشنهادی مهمترین خبرهای روز نشر مفصلی برنامه اطلاعاتی خبر را منظورتان می‌گردانیم. در استودیو مهربانی کشور و قبلا توجه نمایید به سرخط خبرها. равшани кулоб расман чемпиони лигаи якум гардид. академияи федератсияи футболи тоҷикистон аввалин хатмкунандагонашро гусел кард. орзу 26 чемпиони тоҷикистон дар миёни ҳамсолони худ. шикасти псж ва рекорди месси дар оғози марҳилаи гурӯҳии лигаи чемпионҳо. ҷулио чиконе дар марҳилаи 16-уми ҷиро д'италия аввалин шуд. سرمربی تیم ملی فوتبال تاجیکستان عثمان تاشف هیئت را برای بازی‌های دوستانه با تیم‌های ملی بحرین 7 نوامبر و امارات متحده عرب 12 نوامبر که در شهر دبی برگزار می‌شود نامبر کرد. 27 بازیگر به واخوری‌های دوستانه دعوت شدند. به هیئت منتخب 3 دروازه‌بان، 8 محافظتگر، 9 نیم محافظتگر و 6 حمله‌ور شامل شدند. منتخب تاجیکستان روز 4 نوامبر جهت برگزاری بازی‌های سنجشی به دبی پرواز می‌کند. با باشگاه равшани кулоб баъди ба даст овардани ҷоми тоҷикистон ҳамакнун барои соҳиб шудани дуюмин ҷоизаи сол дар мавсим як имтиёзи дигар лозим буд. дар доираи рақобатҳои даври 21-уми чемпионати тоҷикистон тими равшан дар майдони худ ҳулбугро истиқбол гирифт. натиҷаи ин дидор тақдири қаҳрамониро дар чемпионати мазкур ҳаллу фасл кард. дар доираи рақобатҳои даври 21-уми чемпионати тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи якум тими футболи равшани кулоб дар майдони худ дастаи ҳулбуки ноҳияи восеро истиқбол гирифт. ҳамчун рамзи эҳтиром футболбозони дастаи ҳулбук барои барандагони ҷоми тоҷикистон дар соли 2020 роҳрави чемпионӣ ташкил намуданд. худи бозӣ низ ҷолибу диданӣ ҷараён гирифт. ҳарчанд дар қисмати аввали бозӣ ҳисоб кушода нашуд, аммо дар пайти дуюми рақобат дастаҳо ба голзанӣ шурӯъ карданд. дар дақиқаҳои нахустини пайти дуюми дидор наврӯз рустамов ҳисоби дидорро кушод. аз ин амали ҳамдастааш ҳасан рустамов низ илҳом гирифта голи дуюми соҳибони майдонро зад. беҳтарин нишонзани лигаи якум авазхон қамчинов ба як голи сардодаи ҳамдастагонаш посух гардонид. дар идомаи бозӣ умедҷон бадалов бори сеюм тӯбро ба дарвозаи ҳулбук ворид кард. футболбози дигари дастаи равшан сафаралӣ каримов низ исми худро дар феҳристи нафарони голзада дарж сохт. мизбонон дар ҷаримагоҳашон ба қоидаситезӣ даст заданд ки довар пеналти таъин намуд. авазхон қамчинов бо истифода аз ин имконият голи 28-уми худро дар чемпионати кишвар миёни тимҳои лигаи якум ба ҳадаф расонид. ҳамин тавр бозӣ бо ҳисоби 4-2 ба фоидаи равшан ба анҷом расид ки ин ғалаба имкон дод то новобаста аз натиҷаи даври охирини чемпионат равшан чемпиони лигаи якум гардад. از سال 2013 تا اینجانب اکادمی فوتبالی فدراسیای فوتبال تاجیکستان در منطقه الموسی شهر هیسور به فعالیت آغاز کرد. همکنون اولین گروه فوتبالبازان نوراز این درگاه هنر را با موفقیت ختم کردند. گزارشی همکاران ما از جریان این مراسم ختم. پس از گذشت 7 سال از افتتاح اکادمی فدراسیای فوتبال تاجیکستان اولین گروه فوتبالبازان کسبی این اکادمی را ختم کردند. دوام این مدت این درگاه هنر و مهارت ورزشی توانسته است موقعیت خود را نه تنها در تاجیکستان بلکه در عرصه بین‌المللی نیز بهتر کند. زیرا در برابر آنکه دستپروران این اکادمیا دقیق ترش دسته آرزو 2026 در همین موسم صاحب عنوان قهرمان تاجیکستان میان جوانان تا 18 ساله شد، همچنین در این مدت از سوی کنفدراسیون فوتبال آسیا صاحب جایزه 2 ستاره این تشکیلات بانفوذ آسیا گردید. با گفته مسئولان در این مدت در اکادمی فوتبال بغیر از این گروه ختم کرده 2 گروه دیگر نیز فرا گرفته شدند. در اکادمی فدراسیون فوتبال تاجیکستان حاضر خودش 3 گروه هست. یکم گروه ما مثال میگیریم تمام کردند. انا ولو گروهی هست که این سال 2012 2002 چمپیونی تاجیکستان شدند. با ما گروهی 2004 داریم که و یا اساساً بازیگران اساسی دسته جوانان تاجیکستان می باشند.
2006 солро ин овозо қабул карда истодаем. Бисёр тренерои мо, мутахассисои мо рафта дар ҷоҳо бозингарои беҳтарина ба Академияи Федератсияи футбол таклиф кардистем. ҳамин тавр аввалин гурӯҳи ҷавононе ки Академияи футболи Федератсияи футболро хатм мекунанд 23 нафарро ташкил медиҳанд. ҳамаи онҳо дар ин муддат баробари омӯхтани ҳунари футболбозӣ ҳамчунин бо таври ҷиддӣ ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. масъулин иброз доштанд хатмкунандагони академияро чунон омода карданд ки на танҳо дар арсаи футбол, балки дар дигар арсаҳои ҳаёти иҷтимоии ҷомеа низ манфиатовар бошанд. аммо дар ҳар сурат онҳо мехоҳанд дастпарварони худро дар ҳайати мунтахаби кишвар бубинанд. бояд гӯям ки вазифаи асосии академия ин тайёр намудани бозингарони болаёқати тими мунтахаби миллӣ буд ва мо бо пурагӣ бо дили пур гуфта метавонам ки хаткунандагони имсола баъд аз чанд сол худро дар тими мунтахаби миллӣ бояд нишон диҳанд. дар маросими хатми аввалин гурӯҳи футболбозони ҷавони Академияи футболи Федератсияи футболи Тоҷикистон, масъулони академия ва федератсия ва ҳамчунин мураббиёну шахсиятҳои мӯътабари футболи тоҷик ҳузур дошта ба ҳар як ин ҷавонон тавсияҳои лозимро доданд. дар баробари дарёфти гувоҳинома аз сӯи шахсиятҳои футболии кишвар, ин ҷавонон ҳамчунин аллакай дар тимҳои гуногуни кишвар ба фаъолият оғоз карданд. дар давоми таҳсил мо дар ин ҷо хеле чизҳоро аз худ кардем. аз ҷиҳати одобу ахлоқ, бисёртар аз ҷиҳати футбол. пас аз хатми академия мо ба дастаи барчи шаҳри Ҳисор пайваст шудем ва мо инчунин дар якум лига азоми дастаи барчи баромад карда истодаем. мо ҳам умедворем хатмкунандагони Академияи Федератсияи футболи Тоҷикистон пас аз хатми ин даргоҳ низ ба бошгоҳҳои кишвар ҳамроҳ шуда дар рушди футболи меҳан ҳамчунон саҳмгузор хоҳанд буд. марҳилаи ниҳоии чемпионати Тоҷикистон миёни футболбозони то 18 сола баргузор гардид. дар даври ниҳоӣ 4 даста Орзу 2026, Ашт, Равшан ва Мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпӣ барои унвони қаҳрамонӣ талош намуданд. дар 19 бозии чемпионат дастаи Орзу 2026 Академияи футболи Федератсияи футболи Тоҷикистон боре ҳам мағлуб нагардид. шарҳи бештар дар сюжеи навбатӣ. бо пирӯзии дастаи Орзу 2026 Академияи Федератсияи футболи Тоҷикистон марҳилаи ниҳоии чемпионати Тоҷикистон миёни футболбозони то 18 сола хотима ёфт. аз 18 то 20 октябр дар майдони Академияи Федератсияи футболи Тоҷикистон воқеъ дар минтақаи Алмосии шаҳри Ҳисор марҳилаи ниҳоии чемпионати Тоҷикистон миёни футболбозони то 18 сола баргузор шуд. дар марҳилаи ҳалкунандаи чемпионат 4 дастаи беҳтарини марҳилаи аввал Орзу 2026 Академияи Федератсияи футболи Тоҷикистон, Ашти ноҳияи Ашт, Равшани шаҳри Кӯлоб ва Мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпии шаҳри Душанбе ширкат варзиданд. тибқи низомнома марҳилаи ниҳоӣ ба таври даврӣ дар як давр баргузор шуд. дар марҳилаи ниҳоии чемпионат тарбиятгирандагони Академияи Федератсияи футболи Тоҷикистон бар дастаҳои Ашт бо ҳисоби 5-0, Мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпӣ бо натиҷаи 6-1 ва дар бозии сеюм бо ҳисоби 3-2 тими Равшанро мағлуб намуда медалҳои тиллоро ба даст оварданд. аз оғози мавсим шогирдони Рустам Қурбонов 19 бозӣ гузаронида дар 18 тоаш пирӯз гардиданд. ҳамчунин пас аз бозии дастаҳои Орзу 2026 ва Равшан маросими ҷоизасупории чемпионати Тоҷикистон байни ҷавонони то 18 сола баргузор шуд. дар маросим ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Алишер Урунов, дабири кулли Федератсияи футболи Тоҷикистон Давлатманд Исломов, директори техникии Федератсияи футболи Тоҷикистон Салоиддин Ғафуров, директори Лигаи кӯдакону наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон Увайдо Давлатбеков ва як қатор меҳмонони фахрӣ ва собиқадорони футболи кишвар иштирок намуданд. кумитаи тадорукоти чемпионат бозингарони беҳтаринро муайян намуд. алиҷон Алиаҳмадов аз тими Равшан, Умед Муродов аз дастаи Мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпӣ, Сарвар Шодмонов аз ноҳияи Ашт ва Фатҳулло Олимзода аз тими Орзу 2026 беҳтарин бозингарони дастаҳои худ интихоб шуданд. Рустам Қурбонов сармураббии дастаи Орзу 2026 соҳиби ҷоизаи беҳтарин мураббӣ гардид. ҳамчунин дастаҳо бо медалу ифтихорнома ва ҷом қадрдонӣ шуданд. дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб соҳиби медалҳои биринҷӣ гардид. нишонҳои нуқраи Лигаи ҷавонони Тоҷикистон насиби футболбозони Ашт шуд ва қаҳрамони мусобиқа дастаи Орзу 2026 Академияи Федератсияи футболи Тоҷикистон нишонҳои тилло ва ҷом супурда шуд. ёдовар мешавем ки дастаи Орзу 2026 дар чемпионати Тоҷикистон байни ҷавонони то 18 сола ягона дастае ба ҳисоб меравад ки аз оғоз то анҷоми чемпионат мағлуб нашудааст.
шуруъ аз соли 1997 ҳамасола мусобиқаи футбол барои дарёфти ҷоми дараи алмосӣ баргузор мешавад. Чун анъана бозии ниҳоии ин мусобиқа миёни дастаҳои ҷамоату деҳаҳо дар варзишгоҳи навбунёди ин минтақаи зебоманзар баргузор мешавад. тафсилоти бештар дар таснифи Мирхон Амонзода. сокинони деҳаи зиракии ҷамоати алмосии шаҳри ҳисор дербоз интизори бунёди чунин як майдони футбол буданд. дар доираи эълон шудани 3 соли рушди деҳот ва сайёҳӣ бо дастгирии соҳибкорони маҳаллӣ як макони вайрону бекорхобидаро ба мавзеи дӯстдоштаи кӯдакону наврасон ва бошандагони деҳот табдил доданд. маҳз ин майдон имсол мусобиқаи анъанавии футбол барои дарёфти ҷоми ҷамоати алмосиро истиқбол гирифт. мусобиқаи мазкур дар доираи лоиҳаи футболи деҳа ба деҳа ташкил ва гузаронида шуд. мусобиқаи футбол байни деҳаҳои дараи алмосӣ наздики 2 моҳ идома кард. дар оянда ин соҳибкорон иқдом гирифтанд ки дар ин ҷо албатта ҷои нишаст ташкил мекунанд ва майдонро бо як майдоне ташкил медиҳанд ки бозиҳое ки не ки бозиҳои як дараи алмосӣ бозиҳои чемпионати ҷумҳуриявиро дар ҳамин ҷо гузаронанд. аз миёни 32 тими футбол ба бозиҳои ниҳоӣ дастаҳои искич ва чангоб роҳхат пайдо намуданд ва ҳарду барои дарёфти зинаҳои ифтихорӣ муборизаро оғоз карданд. дастаҳои деҳаҳои мазкур барои бошандагони ин дараи зебоманзар ҷашни ҳақиқии футболро тақдим намуданд. сокинони деҳаи зиракӣ нақша доранд ки майдони навбунёдро боз ҳам зебову замонавӣ намуда ба талаботҳои замони муосир мутобиқ созанд. бо яке аз иқдоми фарзандони ҳамин деҳаи зиракӣ аҳлидинҷон тошев имсол ин майдон қариб пурра ба истифода дода шуд. яъне ки аввалин чемпионати дараи алмосӣ дар ин деҳа гузошта мешавад. 23 сол мешавад ки ин ҷоми дараи алмосӣ дар ин дара дар ҳар як деҳа гузаронида мешавад ва охирон чемпионате ки ҳаст айни ҳол дар деҳаи зиракӣ гузашт. бозии ниҳоӣ миёни дастаҳои футболи деҳаҳои искич ва чангоб бо ҳисоби 3-1 ба суди футболбозони тими искич ба охир расид. баъд аз анҷоми вохӯрии ниҳоӣ маросими ҷоизасупорӣ сурат гирифт. сараввал ба 32 дастаи иштирокчии сипоснома тақдим карда шуд. ба иштирокчиёни бозии ниҳоӣ низ медалу ифтихорнома супорида шуд. дастаи футболи деҳаи искич ҳамакнун то соли оянда барандаи ҷоми дараи алмосӣ боқӣ мемонад. ёдовар мешавем ки мусобиқаи футбол барои дарёфти ҷоми ҷамоати алмосӣ ҳамасола гузаронида мешавад. идомаи барнома бо ташаббуси агентии назорати маводи нашаоварӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон мусобиқаи варзишии таҳти унвони корвони зидди мухаддирӣ миёни ҷавонону наврасони шаҳри Хоруғ ва ноҳияҳои Ишкошиму Дарвоз оғоз гардид. варзиш дар ҳама давру замон кафили саломатӣ ва тарзи ҳаёти солим ба ҳисоб рафта баҳри ҷалби тарзи ҳаёти солим ва рушди тарбияи ҷисмонӣ миёни ҷавонону наврасон мусобиқаи варзиши таҳти унвони корвони зидди мухаддирӣ ва якҷо бо маводи нашаовар мубориза мебарем баргузор гардид. дар маросими кушодашавии мусобиқа котиби генералии федератсияи волейболи тоҷикистон ширкат намуда барои иштирокдорон ҷиҳати боз ҳам тақвият бахшидани варзиш тавсияҳои судманд ироа доштанд. қайд гардид ки ҷавонон дар ҳама давру замон пешбарандаи сиёсати давлату миллат ба шумор рафта талош баро он равона менамоянд то вақти пурқимати хешро ба варзиш ва интихоби тарзи ҳаёти солим дар ҷомеа интихоб намоянд. бозиҳои варзишӣ аз намуди шашкаву шоҳмот ва волейбол миёни ҷавондухтарон ва ҷавонписарон дар ноҳияҳои Дарвозу Ишкошими вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон роҳандозӣ карда шуд. дар давоми 5 сол ман 2 маротиба дар ҳайати дастаи муътахаби вилояти Бадахшон дар соли 2017 дар шаҳри Душанбе, соли 2018 дар шаҳри Бохтари вилояти Хатлон дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявии Тоҷикистон байни ҷавондухтарон иштирок намуда сазовори ҷои аввал гардидем. соли 2019 бошад дар шаҳри Душанбе дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок намуда сазовори ҷои дуюм гардидем. бозингарон бо рӯҳияи баланди варзишӣ миёни ҳам сабқати ҷолибу ҷозибу диданиро нишон дода ҳамвора мекӯшиданд ки лаёқати баланди бозингариро аз худ ба тамошобинон нишон диҳанд. дастаҳое ки дар мусобиқа аз намуди волейбол дар даври финалӣ ғолиб мебароянд бо ҷому ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ дастан дар корони чорабинии варзишӣ қадрдонӣ хоҳанд шуд.